сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ки дар остонаи ҷашни байналмилалии наврӯз сурат гирифт ба рушди соҳаҳои зиёд асоси воқеӣ гузошт. салом бинандагони гиромӣ, шумо барномаи иттилоотӣ таҳлилии ҳафтрӯзро тамошо доред. дар ин барнома мо аҳли эҷодӣ ва техникии шабакаи иттилоотии ҷаҳонамо хабару рӯйдодҳои муҳими як ҳафтаи охирро манзуратон мегардонем. дар студия ман Ализода Илҳом. ҳафтаи гузашта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ҷаласаи навбатии ҳукумати мамлакат ба масъулини вазорату идора ва корхонаву ташкилотҳо ҷиҳати омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2018-2019 дастуру супоришҳои мушаххас дода, фаъолияти маркази омӯзиши пиряхҳоро барои татбиқи қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 муҳим шумурданд. гузориши ҳамкоронамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон. 26 март таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд. дар кори маҷлис нахуст аз рӯи масъала дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2018-2019 гузориши вазири рушди иқтисод ва савдо Неъматулло Ҳикматуллозода шунида шуд. таъкид гардид ки мақсади таҳияи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян кардани супоришу тадбирҳо вобаста ба ҳалли масъалаҳои омодагии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ ба мавсими тирамоҳ зимистони солҳои 2018-2019 мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси шаҳри Душанбе, вазорати энергетика ва захираҳои об, ширкати барқи тоҷик ва дигар сохторҳои марбутаи кишвар барои татбиқи саривақтӣ ва гузарондани чорабиниҳо дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2017-2018 изҳори сипосу миннатдорӣ карданд. мавриди зикр аст ки соли 2017 баъди ба истифода додани маркази барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе ва пайваст кардани шабакаҳои гармӣ ба манзилҳои исқоматӣ аз рӯи сарфаи нерӯи барқ дар мамлакат маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ ба аҳолӣ пурра бардошта шуд. президенти мамлакат ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри омодагӣ ба давраи зимистони солҳои 2018-2019 ҷиҳати захираи ангишт, истифода ва татбиқи иқтидорҳои нав аз ҳисоби нерӯгоҳҳои нави барқи обӣ ва марказҳои барқу гармидиҳӣ, омода кардани ҳамаи соҳаҳои иҷтимоии кишвар аз ҷумла бахшҳои маорифу тандурустӣ, меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ҷоно кардани фаъолияти сохторҳои раёсати оташхомӯшкунии ҷумҳурӣ, инчунин бунёди иншооти зидди тармавӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ супоришҳои мушаххас доданд. дар бораи номгӯй ва миқдори техника, нақлиёти махсуси коммуналиву мусофиркашонӣ, нақлиёти ёрии таъҷилӣ ва автомобилҳои сабукрави назоратӣ ки аз ҳисоби буҷети шаҳри Душанбе харидорӣ шуда, ҳангоми воридот аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод карда мешаванд, гузориши раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ шунида шуд. дар бораи қоидаҳои муайян кардани объектҳои сохтмонашон нотамом ва ба маомилоти гражданӣ баровардани онҳо бошад, гузориши раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшед Аҳмадзода шунида шуд. лоиҳаи қарори мазкур асос ва тартиби ба маомилоти гражданӣ баровардани объектҳои истиқоматӣ ва ғайри истиқоматии нотамомро новобаста сарчашмаи маблағзорӣ, шакли моликият ва таъйиноташ ба танзим медорад. аъзои ҳукумати кишвар 8 лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дурнамаҳои давлатӣ, консепсияҳо, стратегияҳо ва барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро муҳокима карда, барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд. дар хусуси лоиҳаи ёддошти тафоҳум байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Амороти Муттаҳидаи Араб дар соҳаи қувваи корӣ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дастур доданд ки бо дар назардошти мавҷуд будани қувваи кофии меҳнат ва бо риояи ҳама гуна қонунгузориҳо, сабукиҳои рафтуомади шаҳрвандон байни кишварҳо дар асоси созишномаҳои дуҷониба тадбирҳои мушаххас андешанд. дар кори маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин оид ба лоиҳаи қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи лоиҳаи стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон
барои давраи то соли 2030. дар бораи барномаи маҷмуавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022, дар бораи тартиби таҳияи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ва амалӣ намудани барномаи сармоягузориҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баъди баррасӣ қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. дар бораи таъсиси муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, гуфта шуд ки мақсади таъсиси ин ниҳод омӯзиш ва ба роҳ мондани мониторинги доимии пиряхҳо ва сарчашмаҳои дигари обии Тоҷикистон мебошад. ба роҳ мондани фаъолияти маркази омӯзиши пиряхҳо барои татбиқ намудани қадномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул шудааст, мусоидати бевосита мерасонад, зеро пиряхҳо манбаи асосии захираҳои обӣ буда, таҳқиқу омӯзиш ва мониторинги доимии онҳо на танҳо барои ҷумҳурӣ, балки давлатҳои поёноб аҳамияти басо муҳим дорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумат ва роҳбарони ҳамаи сохторҳои давлатӣ оид ба татбиқи лоиҳаҳои қарорҳои ҳукумат ва қонунҳои ҷумҳурӣ, инчунин иҷрои дигар масъалаҳои маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳои мушаххас доданд. супоришҳои дигар ба ҳукумати мамлакат, раиси шаҳри Душанбе ва роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо оид ба корҳои ободонию созандагӣ дар саросари кишвар, бахусус дар пойтахти мамлакат, омодагии ҳамаҷониба ба чорабиниҳои сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ ки соли 2018 дар шаҳри Душанбе баргузор мегарданд, вусъати корҳои саҳроӣ ва дар сатҳи зарурӣ доир кардани кишту кори баҳорӣ дода шуд. рӯзи 28 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҳаётан муҳим ба шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ташриф оварданд. сарвари давлатро дар фурудгоҳи шаҳр мардуми меҳнатқарини шаҳри Панҷакент бо самимияти хоса ва муҳаббати беандоза истиқбол гирифтанд. برکشاد از سازمان ملل آواز شما مطلع برنامه ها از حسن آغاز شما میدهد 10 ساله و 100 ساله ها آبی حیات خلق عالم را پیام زندگی ساز شما پیشوای ملت عالی نشان شاد آمدید بر درخشان با بهاری گلفشان شاد آمدید خوش آمدید ای پدری و حکمت بر قدم های شما احسن بگویم از دل و جان مادرانی زرفشان خدمتی زرفشان گذر Osman'a
نوروز مبارک ما با شماییم پیشوای ملت. نوروز مبارک ما با شماییم پیشوای ملت. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ҳадафи асосии роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар аст. аз сабабе ки рушди тамоми соҳаҳо ба энергетика вобастагӣ дорад, тоҷикистон дар ин самт қадамҳои устувор мегузорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни Наврӯз дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд хатти интиқоли барқии 220 киловаттаи айнии рӯдакӣ ва зеризгоҳи барқии рӯдакиро ба истифода доданд. дар рӯзҳои таҷлил аз наврӯзи байналмилалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд хатти барқи 220 киловолтаи айнии рӯдакӣ ва зеризгоҳи барқии рӯдакиро баъди таҷдиду навсозӣ дар дораи лоиҳаи ҷорӣ намудани ҳисобкунии як лухти таҳвили барқ ва беҳтаргардонии низоми интиқоли барқ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Тоҷикистон нурборон гашт бо меҳри шумо, сарзамини бахтиёрон гашт бо меҳри шумо. چشمسارانش برای تشنکامان جهان قطره قطره آبشاران گشت با مهر شما. مرحبا ای پیشوای ملتی عالی نظر، یک زرافشان نوری دیده، صد زرافشان تاج سر. آب آمد، روشنی آمد، وطن آباد شد، نارک و راغون دو چشمانی صفا بنیاد شد. از بدخشان تا زرافشان، از کوهستان تا به شهر تاجیکستان، یک چراغستانی برق ایجاد شد. مرحبا ای پیشوا، نورن علا نور آمدید، بر زرافشان چون بهاری شاد و مسرور آمدید.
خوش آمده جناب عالی. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро кормандони соҳаи энергетикаи ҷумҳурӣ, масъулини муассисаи давлатии маркази идораи лоиҳаҳои бахши электроэнергетика ва шарикони руш дар саҳни бинои навсозишудаи зеризгоҳи рӯдаки гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази идоракунии зеризгоҳ бо пахши тукмаи рамзӣ ин иншооти энергетикиро расман ифтитоҳ намуданд. Дар зеризгоҳи рӯдакӣ бинои идоракунии назорати навсозӣ васеъ ва бо таҷҳизоти замонавӣ ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, ҳамаи дастгоҳҳои зеризгоҳ тавассути технологияи компютери идора ва назорат карда мешаванд. Иттилоъ дода шуд ки имкон аст тавассути зеризгоҳи рӯдакии шаҳри Панҷакент мин баъд ба вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон барқ содирот гардад ва аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон нерӯ интиқол ёбад. از اون سیستم گونه بوده که خیلی بهتر. البته اما دستگاه ها تکنولوژی نواز اداره کنیش هم متخصص سطح بالا در دارد و مختلف دارد. شما کجا ختم کردید؟ من دانشگاه تکنیک تاجیکستان به نام اکادمی در دانشگاه تجربه دارید شما چه؟ من دانشگاه پلی‌تکنیکی شهر خرکوب. سال 2012 هنگامی واخری دانشجویان با شما جناب عالی در شهر دنیپروپетrovsk شما با ما توصیه داده بودید که متخصصی خوب شده وطن را آباد نمایید. خوشبختانه با دعای که شما سال 2015 دانشگاه را با دیپلم اعلی ختم کرده به وطن بازگشتم. حالا باشد سال سوم است که در اینجا به حیث مهندس زیرساخت کار فعالیت دارم. اونایی که با دیپلم اعلی ختم کرده خارجه. اونها تاکی نظارت گرفتن در کار. همین خیلی جای وایدا نپاتیتون تابه. جای واسه آینده با سویه دانش اونا زیاد وسیع بودن. پایی که متخصص سطحی بین‌المللی شوی آینده برای ما هم خیلی کادر نمیرسه. زبان انگلیسی را با مثل زبان مادری، زبان روسی و انگلیسی را داشته دارد. همه تکنولوژی که اوتر شما استفاده میکنید دو زبان قطعی میشه. ёдовар мешавем ки хати интиқоли барқи мазкур аз зеризгоҳи айнӣ дар ноҳияи айнӣ шурӯъ гардида то ба зеризгоҳи барқии рӯдакӣ воқеъ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба анҷом мерасад. Паймонкори асосии лоиҳаи мазкур ширкати Tbiako Ltd ҷумҳурии мардумии Чин буда корҳои қисмати дуюми барқарорсозии зеризгоҳи рӯдакӣ 220-110-35 10 киловолта ва васеъсозии зеризгоҳи айнӣ 220-110 киловолта ва сохтмони хати интиқоли барқи 220 киловолта миёни зеризгоҳи айнӣ ва рӯдакиро дар муҳлатҳои муайяншуда ва бо сифати баланд ба анҷом расониданд. корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмони зеризгоҳи рӯдакиро мутахассисони дохилӣ ва хориҷӣ 16 феврали соли 2016 оғоз намуда бо истифода аз таҷрибаи пешрафта ва таҷҳизоти ҳозиразамон дар мавзеъҳои мушкилгузари доманакоҳҳои сарбаланд дар муддати кӯтоҳ амалӣ сохтанд. иттилоъ дода шуд ки дар иҷрои корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизот дар хати интиқоли барқи 220 киловолтаи айни рӯдакӣ ва васеъсозии зеризгоҳи айнӣ ва рӯдакӣ 147 нафар мутахассисон ба фаъолият ҷалб шуда буданд ки аз ин 81 нафарро коргарони маҳаллӣ ва 66 тани дигарро мутахассисони хориҷӣ ташкил медод. зимни муаррифӣ таъкид гардид ки татбиқи бомуваффақонаи лоиҳаи сохтмони хати интиқоли барқи 220 киловолта байни зеризгоҳи айнӣ ва рӯдакӣ бо ҷаҳду талош ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омад. хати интиқоли барқ бо дарозии беш аз 91 километр бо насби 244 поя, овехтани 274 километр ноқили алюмини истеҳсоли ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди ноқили талко ва 91 километр ноқили нурию нахӣ 30 июли соли 2016 оғоз гардида 10 августи соли 2017 бо ҷаҳду талоши мутахассисони маҳаллӣ ва хориҷӣ анҷом ёфт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз дошт ки пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоии мамлакат аз ҷумла вилояти Суғд ба татбиқи ҳадафҳои асосии давлат ҳукумати Тоҷикистон дар самти расидан ба истиқлолияти энергетикӣ алоқамандии зиёд дорад. лоиҳаи ҷорӣ намудани ҳисобкунии як лухти таҳвили барқ ва беҳтаргардонии низоми интиқоли барқ аз ҳисоби гранти бебозгашти бонки рушди Осиё амалӣ гардид. тавре иттилоъ дода шуд ҷиҳати амалӣ кардани лоти 1 ва лоти 2 лоиҳаи мазкур миёни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки рушди Осиё 27 январи соли 2015 созишномаи грантӣ ба маблағи $54 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расида буд. дар ҷори амалисозии қисмати дуюми лоти 2 лоиҳа 28 декабри соли 2015 миёни ширкати саҳомию холдингии кушодаи барқи тоҷик ва ширкати Tbiako Ltd ҷумҳурии мардумии Чин шартнома ба маблағи наздики $23 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯй кор омад. маблағи умумӣ барои анҷоми пурраи ин қисмати лоиҳа аз рӯи шартномаи дуҷониба зиёда аз $26 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. мақсади асосии лоиҳа ин пеш аз ҳама ҷорӣ намудани системаи ҳисоби яклухти интиқоли қувваи барқ ва беҳдошти шабакаи интиқоли нерӯи барқ мебошад.
дар маросими ифтитиҳои ин иншоот иттилоъ дода шуд ки дар солҳои қаблӣ дар хати интиқоли барқи мавҷуда 110 киловолтаи шаҳри Панҷакент вилояти Суғд ва минтақаҳои атрофи онро ҳатто дар фасли тобистон бо нерӯи барқ пурра таъмин карда наметавонист. Акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани хати интиқоли барқи нави 220 киловолта ва таҷдиду навсозии зеризгоҳи рӯдакии шаҳри Панҷакент мушкилоти муштариёни минтақа комилан аз байн бардошта шуда, муассисаву корхонаҳои санъатӣ пурра бо барқи хушсифату бо эътимод таъмин мегарданд. баъди барқарорсозии иқтидори зеризгоҳи рӯдакӣ ду маротиба зиёд шуда, эътимоднокии кори таҷҳизоти он баланд, талафоти барқ паст ва сифати интиқоли нерӯи барқ беҳтар гардид. таҷҳизоти дар зеризгоҳҳо истифодашуда аз бузургтарин ширкатҳои ҷаҳонӣ харидорӣ гардида, васл насби онҳо дар зеризгоҳи айни пурра ва дар зеризгоҳи рӯдакӣ марҳилаи аввали он ба анҷом расонида шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани иншооти соҳаро қадами устувор барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ маънидод карда, онро тӯҳфаи арзишманди давлат ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои ҷашни ҷаҳонии Наврӯз барои сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд арзёбӣ карданд. зикр шуд ки имрӯзҳо дар шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд 280 нафар мутахассисон кору фаъолият доранд ки 60% онҳоро кормандони ҷавони соҳиби маълумот ташкил медиҳад. дар зодгоҳи шоири халқии Тоҷикистон Лоиқ Шералӣ шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парда аз рӯи муҷассамаи шоир бардошта шуд. ин муҷассама зиёда аз 6 метр баландӣ ва 6 метр паҳноӣ дошта, шаҳодат аз эҳтиром ва арҷ гузоштан ба бузургони илму фарҳанги халқи тоҷик аст. дар шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯаи бузурги фарҳангию эҷодиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ассалом эй пешвои тоҷикон, сарфарозу раҳнамои тоҷикон. марҳабо эй сарвари озодагон, раҳбари мулки муҳаббатзодагон. ای سپه سالار فرهنگ بلند، نامبردار نیای ارجمند. پرچمی صلح و امانی وطن، نامه بخت و جوانی وطن. ای خوشا نوروز گلگردان ما، با شما پیشوای عالی شان ما با پیمانی جوانی صادقیم، وارثانی رودکی و لایقیم. ما با شماییم پیشوای ملت. нахуст пешвои миллат дар саҳнаи ин маҷмӯа аз рӯи муҷассамаи шоири халқии Тоҷикистон Лоиқ Шералӣ парда бардошта, дар пояи он гулчанбар гузоштанд. муҷассама аз ҷониби ҳайкалтарошон Рустам Маҷидов ва Мансур Ҳоҷибоев бо маҳорати баланди эҷодӣ сохта шудааст. баландии муҷассама 6.3 ва паҳноияш 6 метрро ташкил медиҳад. барои таҷдиди гулгашт ва бунёди муҷассама дар ин майдон аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд наздики 1 миллион 400 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида, он ба беҳтарин мавзеи истироҳату фароғат ва сайру сайёҳати сокинону меҳмонони шаҳр табдил дода шудааст. масоҳати умумии гулгашти назди маҷмӯаи фарҳангию эҷодӣ 3091 метри мураббаъро ташкил медиҳад. лоиҳаи майдони мазкур аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш дар вилояти Суғд тарҳрезӣ шуда, пудратчиён, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сусев ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Само мебошанд. дар давраи таҷдиди майдон ва гузоштани муҷассамаи шоири зиндаёд Лоиқ Шералӣ беш аз 80 нафар сокинони маҳаллӣ ва сохтмончиёни соҳибтаҷриба бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардидаанд. муҷассама бо истифода аз металли ранга сохта шуда, таҳкурсӣ ва атрофи он бо санги хоро оро дода шудааст. дар атрофи муҷассама 4 фаввораи замонавӣ бунёд гардида, ҳамчунин гулҳои ранга ва дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинонида шудааст. бинои маҷмӯаи фарҳангию эҷодӣ дар маркази шаҳри Панҷакент қомат афрохта, намои берунаи он бо истифода аз нақшу нигори миллӣ ороиш ёфтааст, ки ба ҳусни шаҳр зебогии дигар зам мекунад. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ давоми 1 сол беш аз 250 нафар бо ҷойи кор таъмин гардидаанд. иншоот аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда, он дорои як толори бузург бо 436 ҷойи нишаст, китобхона, маҷлисгоҳ, қаҳвахона, кинотеатр, толори варзишӣ ва утоқҳои корӣ мебошад. дар маҷмӯаи фарҳангию эҷодӣ инчунин маҳфилҳои гуногун барои омӯзиш ва такмили ҳунару маҳорати ҷавонону наврасон ташкил гардидааст.
ғайр аз ин дар ин макон барои телевизион ва рӯзномаву маҷаллаҳои маҳаллӣ инчунин дигар ташкилоти идораҳо утоқҳои корӣ ҷудо карда шудааст. дар даромадгоҳи бино ба пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон фаъолияти 16 ширкати сайёҳӣ аз шаҳри панҷакен ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд, мавзеъҳои сайёҳии водии зарафшон ва армуғонҳо муаррифӣ гардид. дар намоишгоҳ харитаи сайёҳии шаҳри панҷакен, кӯҳҳои фон, мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ ва манзараҳои зебои зарафшон дар қолаб ва пояҳои ягона ба маъраз гузошта шудаанд. аз ҷониби ҷавондухтарон ба таври рамзӣ композитсияи бадеии ҳафтгул ҳафт нозанин намоиш дода шуд. дар маҷмаи фарҳангию эҷодӣ маҳфилҳои сайёҳӣ кишваршиносӣ, омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, санъати тасвирӣ, зардӯзию армуғонсозӣ, адрасбофӣ ва қолинбофӣ, сӯзанидӯзӣ ва қуроқдӯзӣ ва ҳамчунин китобхона ташкил карда шудааст. дар маҳфили сайёҳӣ кишваршиносӣ ба ҷавонон имкониятҳои сайёҳӣ, таърих, маданият, фарҳанг ва урфу одатҳои ниёгон омӯзонида мешавад. мақсад аз ташкили маҳфил ҳарчи бештар муаррифӣ гардидани имкониятҳои сайёҳии мамлакат мебошад. аъзоёни маҳфил сарвари давлатро бовар кунониданд ки бо истифода аз шароити мавҷуда дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имкониятҳои сайёҳии мамлакатро ба таври васеъ муаррифӣ менамоянд. зимни боздид аз дигар маҳфилҳо пешвои миллат ба ҳунари аъзоён баҳои баланд дода онҳоро ба омӯзиши касбу ҳунар, аз худ кардани илмҳои муосир ва хизмати содиқонаву софдилона ба миллату давлат ҳидоят намуданд. дар китобхона беш аз 1200 нусха китобҳои гуногуни соҳавӣ ва бадеӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. ҳамчунин дар ин ҷо барои мутолиаи хонандагон 10 000 нусха китобҳои гуногун ба таври электронӣ пешкаш гардидааст. баробари мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маҷмӯаи фарҳангию эҷодӣ дар шаҳри панҷакен барои 150 нафар ҷойи корӣ муҳайё гардид. баъди тамошои маҷмӯа ва фаъолияти маҳфилҳо дар толори калони ин кохи боҳашамат дар ҳузури пешвои миллат ва шумораи зиёди ҷавонони шаҳри панҷакен барномаи мукаммали фарҳангӣ бо фарогирии композитсияи адаби мусиқии ёди бузургон, суруду таронаҳои наврӯзӣ ва рақсҳои ҷолиби диққат намоиш дода шуд. сипас асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалираҳмон бо ҷавонон суҳбати самимӣ ороста пешниҳод намуданд ки ин маҷмӯа ба номи лоиқ шералӣ гузошта шавад. боғчаи бачагонаи наврӯз ки дар арафаи таҷлил аз ҷашни байналмилалии наврӯз бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор гирифт, тӯҳфаи арзанда баҳри кӯдакон ва мардуми шаҳри панҷакенти вилояти суғд маҳсуб меёбад. дар ин боғчаи замонавӣ ки тамоми шароити муосир муҳайё карда шудааст, кӯдакон тарбияи хуб хоҳанд гирифт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни фархундаи наврӯзи оламафрӯз дар хиёбони рӯдакии шаҳри панҷакенти вилояти суғд боғчаи бачагонаи наврӯзро ки бо тарҳи хеле зебо дар масоҳати 6300 метри мураббаъ бунёд шудааст ифтитоҳ намуданд. дар ин ҷо ба президенти мамлакат иттилоъ доданд ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи октябри соли 2017 оғоз гардида дар муддати хеле кӯтоҳ аз ҷониби пудрачиён ҷамъияти саҳомии пӯшодаи АСТ сохтмон ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ПМК 278 бо ҷалби коргарони маҳаллӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои ҷаҳонии сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ ба шароити таълиму тарбияи кӯдакон дар боғчаи кӯдакона ва корҳои сохтмонӣ ва шароити ин муассиса баҳои баланд доданд. ҳамзамон ин муассисаи томактабиро тӯҳфаи арзандаи ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни фархундаи наврӯзи оламафрӯз арзёбӣ карданд. ما منت داره که در جشن نوروز چنین باغچه زیبا را برای ما طبخ نموده. میخوام خوری بابایان از شباع بابا جان زیرا که با کودکان آینده‌ای درخشان. حالا مشغولیت ما مشغولیت حساب عالمی رقم‌ها انتظار شما. یک و دوی و سه و چهار رقم‌هایی بیشمار با چنین رقم‌ها بازی میکنیم حالا. جای من اولین است کیست آن پس از دو، جای من پس از دو. من رقمی 4 هستم با 5 تو یار هستم. من رقمی 5 هستم. اوا خون
پاک آزادی بان مانویا مان هم همراه می آیم زیبا پشتی مایی به حلقه توایی جای من در کجا بود پس از هشت و پچه انا اینجا جای من یک و دوی و سه و چار 10 تا طریقه تا به این دادران گم حساب یادمون آفرین دستور کنیم بیایید ای بچه ها شناس شویم با شکل های گیومتری این شکل های اساسی کوچه مانند چی باشد حلقه مانند چی باشد این آفتابی درخشان کدام این شکل باشد چرپونجه 4 طرف ها دارد چرپونجه ای ما 3 نقطه را گذاشتیم هر سرش را پروستیم کنی به دستان ما چی را ساختیم 3 کنجه آفرین دستور کنیم бинои наву замонавии боғчаи бачагонаи наврӯз дар шаҳри панҷакент бо маблағи умумӣ беш аз 9 миллион сомонӣ сохта шуда имкон дорад ҳамарӯза 200 кӯдакро ба таълиму тарбия фаро гирад. ватан ватан ватанҷон барои ман тану ҷон чун падару чун модар мано гирифта дар бар мактабу китоб додӣ дониш озод додӣ озодият муборак ободият муборак эй баҳори хушназар شاد آمدی ای جمالی بحر و بر شاد آمدی تا زکاری هایت را قربان شوم مثل هر صاحب کند شاد آمدی бо ифтитоҳи ин муассисаи томактабӣ акнун наздик ба 50 нафар сокинони шаҳри панҷакент имкон пайдо карданд ки дар шароити хубу замонавӣ ба тарбияи кӯдакони то синни 7 сола машғул шаванд. бояд гуфт ки боғчаи бачагонаи наврӯз аз 3 ошона ва таххона иборат буда дар он тамоми асбобу анҷоми хониш машғулиятҳои гуногун ва будубоши кӯдакон муҳайё карда шудааст. боғчаи бачагонаи наврӯз аз 7 айвонча 7 ҳуҷраи хоб толори бозии кӯдакон толори варзишӣ синфи мусиқӣ утоқи корӣ ва маҷлисгоҳ иборат мебошад. дар ин ҷо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки дар ин муассисаи томактабӣ омӯзиш ба 3 забон тоҷикӣ русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. пешвои муаззами миллат аз тарбиятгарон даъват ба амал оварданд ки бо истифода аз чунин шароит кӯдаконро дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстиву ватанпарастӣ тарбия намоянд то ки ин насл дар оянда созандагони воқеии ҷомеаи навини тоҷикон бошанд. ба хотири эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ба муносибати ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри панҷакент дар маркази хидматрасонии ҳумо намоиши ҳунарҳои мардумӣ доир карда шуд. дар ин намоиш маҳсулоти гуногуни дастии занону бонувони ҳунарманди шаҳри панҷакенти вилояти суғд ба маъраз гузошта шуд. سلام ای رهبری خلقی هنرمند سلام ای سروری ملکی ظفرمند بهاری تاجیکستانی گلاباد شکوفان با تمنای شما باد که نوروزی قدیم و تازه ایجاد مبارک با قدم‌های شما باد خوش آمدید جناب عالی. дар шаҳри панҷакенти вилояти суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ иштирок намуданд. дар маркази хизматрасонии ҳумо дастовардҳо ба маъраз гузошта шуда ҳамчунин таомҳои миллӣ низ омода карда шуда буданд. аз тарафи занони ҳунарманд дар декҳои алоҳида намудҳои гуногуни анбои ширинӣ ва таом аз қабили нишоло ҳалво хӯроки ҳадиса оши кӯча оши бурида қурутоб манту омоч атолаи кунҷӣ ва дигар намуди таомҳои қадима омода карда шуданд. пухтани суманак ва сурудхонии гурӯҳи фолклорӣ аз ҳисоби занон дар доираи иҷрои суннатҳои наврӯзи аҷам сурат гирифт.
инчунин дар ҳамин рӯз дастурхони 7 чин омода гардида буд. бонувони шаҳри панҷакент дар пухтани намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ аз ҷумла кулча, фатиру қалама ва самбуса шӯҳрат доранд. зимни намоиши маҳсулоти истеҳсолшудаи кишоварзиву саноатӣ гуфта шуд ки давоми як соли охир дар самти таъмини рушди соҳа натиҷаҳои баланди муваффақият ба даст омаданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки гузаштагони мо аз замонҳои хеле қадим ба ҳунармандӣ ва косибӣ шуғл дошта дар тӯли асрҳои зиёд ҷиҳати эҷоди садҳо навъи ҳунар роҳ кушоданд. кулолгарӣ, заргарӣ, матобофӣ, читгарӣ, намадбофӣ, бурёбофӣ, алочабофӣ, зардӯзӣ, сӯзанӣ, истеҳсоли маҳсулоти дастии гачкорӣ ё сафоливу шишагӣ аз ҷумлаи ҳунарҳои аҷдодии миллати тоҷик маҳсуб меёбанд. либосҳои миллиро духтарони атласу адраспӯш муаррифӣ карданд ки ҳар нақшу нигори он бозгӯи таъриху тамаддуни оламшумули миллати тоҷиканд. зимнишиносои аз фаъолияти адрасбофон таъкид шуд ки давоми солҳои охир ин ҳунари ниёгон аз нав эҳё шуда чевариву чакандӯзӣ миёни бонувон маҳбубияти хоса пайдо намуд ва имрӯз чун намунаи барҷастаи мероси моддиву маънавии халқи тоҷик ба шумор мераванд. оро ёфтани утоқҳо бо ҳунари зардӯзӣ, қуроқдозӣ ва либосҳои қадимию имрӯзаи миллӣ завқи зебоипарастии занони ҳунарманди шаҳри панҷакентро бозгӯй менамояд. дар усури пешниҳодкардаи ҳунармандон табиати зебои тоҷикистони биҳиштосо дар чӯб, санг, гаҷ, мато ва монанди инҳо бо маҳорати вижа ифода ёфта буд. Даст тозаи Наврӯз муборак бошад. Чеҳраи поки дилафрӯз муборак бошад. ҳама ҷо хуррамию тозаҷавонӣ бинам. ҷашни фархондаву фирӯз муборак бошад. мо имрӯз ифтихор аз он дорем ки дар шаҳри бостонии панҷакент наврӯзи ҷаҳонӣ баргузор гардида истодааст ва имрӯз занон ва бонувони панҷакентӣ ҳама бо як самимият бо меҳру муҳаббат наврӯзи аҷамро таҷлил намуда истодаем ва имсол ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз тарафи пешрои муаззами тоҷикон эълон гардид ва мо бонувонро водор сохтем боз он анъанаҳои болои худро он ҳунарҳои қадимонаи тоҷиконаро эҳё кунем. аз таъсиси коргоҳу корхонаҳои қолинбофӣ дар ҳудуди вилояти суғд садҳо нафар сокинон бо ҷойи кор таъмин ва дар самти қонеъсозии талабот бо маҳсулоти ватанӣ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардиданд. эълон шудани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва муқаррар гардидани имтиёзу озод шудани фурӯши маснуоти дар хона истеҳсолшаванда ва навъҳои зиёди ҳунарҳои мардумӣ аз пардохти андоз аз таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат ба ин соҳа шаҳодат медиҳад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мулоқоти худ бо аҳли зиёи мамлакат таъкид намуданд ки бо дар назардошти аҳамияти қадимаи саразм пешниҳод менамоям ки соли 2020 5500-солаги ҳамчун маркази ташаккули маданияти кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон ҷашн гирифта шавад. дар гӯшаи армуғонҳои миллӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи аҳли ҳунарро баҳри ҳарчи бештар воридсозии тахайюли эҷодӣ дар тӯҳфаҳо ҷалб намуд. армуғонҳои миллӣ бо истифода аз сангҳои қиматбаҳои дар кӯҳҳои ин водӣ мавҷуд буда бо ҳунари волои чирадастони вилояти суғд сохта шудаанд. дар маҷмӯъ бештар аз 20 намуди асбобҳои миллии мусиқӣ аз қабили тор, рубоб, соз, танбур, доира, дутор, сетор ва карнай дар ин намоишгоҳ ба маъраз гузошта шуда буд. навозандагиву овозхонӣ ҳамчун мероси маънавӣ як ҷузъи муҳими фарҳанги мардумӣ мебошанд ва завқи баланду истеъдоди сокинони маҳаллии ин водӣ ба қалбҳо шодиву сурур мебахшад. хонаи арӯс дар ин ҷо ба таври рамзӣ бо ёяи унсурҳои миллӣ оро ёфта буд ва духтарон либосҳои арӯсиро ба таври намунавӣ муаррифӣ карданд. барои дастгирии ҳамаҷонибаи ҷавонон изҳори сипос намуданд. تعظیم کنان خوش آمده
ҳамчунин дар ҳамин ҷо барои 150 кӯдаки ятими кул аз шаҳри панҷакен ноҳияҳои айнӣ ва кӯҳистони мастчоҳ хонаи идонаи наврӯзӣ ташкил карда шуд. толори барҳавои ин макон бо истифода аз унсурҳои миллии замонавӣ зиннат дода шуда буд. ин тадбири муҳим дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат нисбат ба оилаҳои ниёзманд сурат гирифт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба 150 нафар ятимони кул тӯҳфаҳои идона аз қабили сарулибос ва пойафзол тақдим карданд. ин тадбири муҳим дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни наврӯз фараҳмандии наврасонро дучанд намуд. шиносоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо вазъи кишоварзӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи абу дониёров ва саъдулло рӯзиеви ҷамоати деҳоти халифа ҳасани шаҳри панҷакен хоҷагидоронро дилгарм намуд. пас аз ташрифи сарвари давлат ба хоҷагиҳои мазкур кишоварзон нақша доранд ки фаъолиятро аз пештара дида бештар ба роҳ монанду дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми босазо гузоранд. 28 март дар шаҳри панҷакен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо вазъи корҳои кишоварзӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи абу дониёров ва саъдулло рӯзиеви ҷамоати деҳоти халифа ҳасани шаҳри панҷакен шинос шуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст дар майдони 4 гектар ба кишти картошкаи барвақтӣ дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи абу дониёров оғоз бахшида бо фаъолияти гармхонаҳо дар хоҷагии ба номи саъдулло рӯзиев ва намоиши дастовардҳои меҳнатии аҳли заҳмати шаҳри панҷакен шинос шуданд. дар хоҷагии абу дониёров 20 нафар саҳмдор фаъолият дошта. масоати умумии заминҳои кишт 22 гектарро ташкил медиҳад. аҳли заҳмат ҳамчунин ба боғдорӣ, ғаллакорӣ ва парвариши сабзавот машғуланд. иттилоъ дода шуд ки қаблан дар масоати 4 гектар майдони заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ба номи абу дониёров кишти картошкаи барвақтии навъи шукрона гузаронда шудааст ки ҳосилнокии он 220-300 центнер аз 1 гектар буда дар муддати 110-120 рӯз нашъу намо меёбад. аз рӯи маълумоти раёсати кишоварзӣ соли равон кишти картошка дар шаҳри панҷакен 12 баробар афзудааст. ҳамчунин масоати кишти шолӣ, ғалла ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ зиёд ва аз худкунӣ беш аз 200 гектар замини бекорхобида ба нақша гирифта шудааст. дар ҳамин мавзеъ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолияти гармхонаҳои замонавии хоҷагии деҳқонӣ саъдулло рӯзиев шинос шуданд. 2 гармхона дар майдони 10 садяк замин бунёд шуда дар он помидору бодиринг парвариш мегардад. дар шафати гармхонаҳо дар майдони 10 садяки дигар инчунин парвариши сабзавот ба роҳ монда шудааст. зимни шиносоӣ бо шароити парвариши маҳсулоти кишоварзӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон хоҷагидоронро барои афзоиши истеҳсолот ва содироти маҳсулоти бозоргир ҳидоят намуданд. имрӯз ҳамчунин дар назди хоҷагиҳо намоиши техникаҳои гуногуни кишоварзӣ доир карда шуд. тавре маълум гардид заминаи моддию техникии хоҷагиҳои кишоварзӣ аз ҳисоби мошину тракторҳо мустаҳкам буда ҳолати техникии ҳамаи тракторҳои шудгору кишкунанда хуб мебошад. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо нишони қадршиносӣ ба заҳмати софдилонаи меҳнаткашони шаҳри панҷакен ба мардуми шаҳр 2 адад трактор, 1 комбайни ғалладарав ва 8 адад таҷҳизоти кишти картошка ва ҳосилхундор тӯҳфа карданд. намоишгоҳи дастовардҳои меҳнаткашони шаҳри панҷакен низ бо ҳосили дастранҷи марди деҳқон хеле ғанию фаровон буд. дар намоишгоҳи молу маҳсулоти кишоварзӣ зиёда аз 50 намуд маҳсулот аз ҷумла картошка, сабзӣ, пиёз, помидору бодиринг, себ, ангур, ғалладонагиҳо, шир, тухм, асал ва маҳсулоти қаннодӣ ба маъраз гузошта шуд. дар намоишгоҳ ҳамчунин таомҳои гуногуни миллии наврӯзӣ, маҳсулоти қаннодӣ, эҷоди дасти ҳунармандон аз қабили кулолгарон, оҳангарон ва дигар ҳунарҳои мардумӣ дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ инчунин зотҳои гуногуни чорвои калону майда пешкаши меҳмони олимақом карда шуд. шаҳри панҷакен аз минтақаҳои калони аграрӣ ва саноатии вилоят ва ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта дар ғанигардонидани дастархони мардум ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда дорад. дар ихтиёри раёсати кишоварзии шаҳри панҷакен 11322 гектар заминҳои обӣ мавҷуд мебошад ки аз ҷумла 3000 гектари онро картошка, 800 гектар офтобпараст ва 1503 гектарашро шолӣ ташкил менамояд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастовардҳои меҳнаткашонро назаррас арзёбӣ карда ба онҳо дар роҳи таъмини фаровонии кишвар ва аҳолӣ бо ғизо инчунин дигар маводу маҳсулоти кишоварзӣ дастуру ҳидоятҳои созанда доданд.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни иштирок ва суханронии худ дар тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри панҷакенти вилояти суғд наврӯзи имсоларо аз солҳои қаблӣ ба он хотир тафовуткунанда унвон карданд ки дар арафаи таҷдид аз ҷашни байналмилалии наврӯз ташаббуси чоруми глобалии тоҷикистон аз ҷониби беш аз 190 кишвари дунё дастгирӣ ёфт ва санаи 22 март бо иштироки дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш ва намояндагони як қатор давлатҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ дар бинои Созмони Милали Муттаҳид расман оғоз шуд. Гузориш аз маросими иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои наврӯзӣ. Наврӯзатон муборак, эй пешвои миллат, ҳар рӯзатон муборак, баҳри бақои миллат. шоми рӯзи 28 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҷлили наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Панҷакен иштирок ва суханронӣ карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи ҳозирин ва дар симои онҳо кулли мардуми меҳнатқарини мамлакат ва шаҳри Панҷакенро бо фарорасии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ табрику таҳният гуфтанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки наврӯзи имсола аз он ҷиҳат барои мардуми шарифи Тоҷикистон хотирмону таърихист ки маҳз дар рӯзҳои фарорасии наврӯзи ҷаҳонӣ аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ташаббуси наву ҷаҳонии Тоҷикистон даҳсолаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 расман оғоз гардид. ин чорумин иқдоми Тоҷикистон аст ки давоми 10 соли оянда бар нафъи аҳли башар татбиқ мегардад. зимни суханронӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба дастовардҳои мардуми Панҷакен ёдовар шуда ҳамаи онро аз баракати ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурӣ арзёбӣ карданд. изҳори умед намуданд ки минбаъд низ мардуми шаҳри Панҷакен бо кору пайкори созанда барои шукуфоии диёри хеш ва болоравии нуфузи кишвар дар арсаи олам ҷаҳду талош мебарзанд. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳама иштирокчиёни базми наврӯзиро бо ҷашни бошукӯҳи баҳору зебоӣ табрику таҳният гуфтанд. чорабинии тантанавӣ ба ифтихори баҳору наврӯзи хуҷасапай бо иштироки устодони санъати тоҷик, ҳунармандону санъаткорони вилоят ва шаҳри Панҷакен ва бо барномаи театрӣ кунонидашудаи тараннумгари фарҳанги наврӯзи аҷам хеле бошукӯҳ ва хотирмон баргузор гардид. дар рӯзи дуюми сафари кории пешвои миллат ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар шаҳри Истаравшан ҳолати мелиоративии 4000 гектар замин беҳтар карда шуд. сардори давлат дар шаҳри Истаравшан аз фаъолияти пойгоҳҳои обкашии мавзеи Қиздилӣ ва Сексарӣ ки тӯли 26 сол аз фаъолият боз монда буданд шиносоӣ пайдо карданд. гузориш дар ин хусус 29 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ва шаҳри Истаравшан ташриф оварданд. пешвои миллатро сокинони шаҳр бо эҳтиром ва самимияти хос истиқбол гирифтанд. ассалом эй пешвои миллати озодагон, марҳабо бар Истаравшан, бар диёри бостон. Истаравшан пешворо буд беҳад интизор. Эй хушо бар мақдаме кавард бар инҷо баҳор.
ما جوانان از دل و جان باز مهنت میکنیم کاری نیکی ما شود تا این کی منظوری شما نیست مثلی تو تهمتن پیشوا سخت بازویت از آهن پیشوا با همه نامی بلند و شهرتت خاکساری و فرتن پیشوا مرحبا ای پیشوای صلح و وحدت آفرین فیضتان بنمود شهر و ده ما را نازنین ای معظم پیشوای خلق و مرد قهرمان از شما نوروز ما فیروز گشت و جاویدان عجب یک پیشوا دادی به تاجیک و را فهمیده بهرت سایه خواندی به تختی زر پی خدمت نشاندی ای سرور و پیشوای نامآور ما 10 ساله اینو به نامتان یافت بقا از منبر سازمان ملل باری دیگر دادید به مردم جهان پیک صفا پیشوای ملت ما زنده باد مثل خورشید سما تابنده باد نوروزتان مبارک پیشوای ملت سلامت باشید شما دا مبارک باشید خوش آمدید پیشوای ملت نوروزتان مبارک در همین جا سرور دولت از فعالیت پایگاه‌های آبکشی موضع قزلی و سکسری که بعد تجدید و از نوسازی به فعالیت شروع کرد شناس شدند. مورد ذکر خاص است که سال 2017 در اساس دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت به نظام درآوردن پایگاه‌های آبکشی و تعمیر و ترمیم کانال‌های موضع قزلی و سکسری بعد از 26 سال بیکار خوابیدن باز از نو آبشار می‌گردند. کارهای تعمیر و ترمیم آغاز گردید و اینک آن از طرف پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مورد بهره برداری قرار داده شد. به سرور دولت اطلاع دادند که بعد به فعالیت آغاز کردن پایگاه‌های آبکشی قزلی و سکسری حالت ملیراتیوی 4000 گکتار زمین بهتر می‌گردد. از جمله 1300 گکتار زمینی از گردش بیرون مانده به گردش درآورده شده از حساب زمین‌های للمی، چراگاه و غیر کشاورزی 1000 گکتار زمین از خود کرده می شود. مساحت عمومی زمین‌های موضع در مجموع 5930 گکتار را تشکیل می دهد که 3300 گکتارش زمین کارمی آبی می باشد. بعد آبیاری زمین‌ها و بنیاد باغات در این منطقه 5500 عائله صاحب جای کار دائمی و درآمد خوب اقتصادی می‌گردند که این یکی از هدف‌های اساسی سیاست اجتماعی رهبریت دولت و حکومت مملکت است. از روی معلومات متخصصان ساحت در منطقه قزلی سال 2017 1279 گکتار زمین از جمله 716 گکتار فوند مخصوص و باقی مانده زمین‌های ذخیره دولتی از سبب نامرتب کار کردن پایگاه‌های آبکشی، تعمیر طلب بودن کانال‌های آبگذر و به نظارت ماندن زمین‌ها از گردش کشاورزی بیرون مانده بودند. بعد شناسایی بالایی‌های آبیاری پایگاه‌ها پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با برداشتن درغاد آب را به زمین‌های تشنه‌لب سر دادند. طبق معلومات عین زمان در موضع قزلی و سکسری بیش از 500 خواجگی دهقانی فعالیت دارد که در اختیار آنها زیاده از 2000 گکتار زمین کارم آبی موجود است. بعد تجدید خواجگی‌های کشاورزی در موضع مذکور 335 گکتار زمین به 33 خواجگی دهقانی نو واگذار شد. همزمان برای تأسیس 17 خواجگی دیگر و به گردش کشاورزی درآوردن باز 520 گکتار زمین کارها ادامه دارند. بعد شناسایی با فعالیت پایگاه‌های آبکشی در یک موضع خوشباد و هوای بین شهر استراوشن و ناحیه دیوشتیچ ولایت سوغ سرور دولت محترم امامعلی رحمان با شنانیدن نهال به بنیاد باغ اینتنسیوی در میدان 20 گکتار اساس گذاشتند.